اجنسی دولتی خبری چین سینخوا روز 20 март дар як матлабаш навиштааст ки чин бо густариши барнома як камарбанди агроҳ ширкатҳои кишоварзиашро ба густариши фаъолияташон дар хориҷ ҳавасманд мекунанд. ин аст ки таи 2 соли ахир шумори ширкатҳои кишоварзии чин дар тоҷикистон аз 2 ба 5 адад расидааст. ҳамкорам Абдулло Ашуров ҳамин мавзӯъро таҳлил кард ва ҳоло дар маркази хабарии радиои Озодӣ моро мешунавад. Абдулло, ба мо бифаҳмонед ки чаро интихоби кишоварзони чинӣ маҳз рӯи заминҳои Тоҷикистон афтод? шаҳло, таваҷҷӯҳи ширкатҳои чинӣ, кишоварзони чин аз он аст ки тавре оҷонсии давлатии хабарии Синхуа рӯзи 20 март навишт, бисёре аз заминҳо дар чин шӯразамин шуданд ва дигар ҳосил намедиҳанд. Бинобар ин бисёр ширкатҳои бузурги кишоварзии чин хориҷ аз он барои кишоварзони худ замин мекобанд. Ва ширкате ки мо мавриди назари мо буд, аз ҷумла дар кишварҳои зиёди африқо замин ҷустааст, аз ҷумла ва таваҷҷӯҳи онҳо ба заминҳои Тоҷикистон ва Украин афтодааст. ҳоло ин ширкати чиноӣ ки аз он Синхуа низ ном мебарад, дар Тоҷикистон 670 гектар замин дорад ва кишоварзони чин дар ин ҷо кор мекунанд. Ва ба таъкиди онҳо ҳосили пахтае ки онҳо аз заминҳои Тоҷикистон мероёниданд аз 1 гектар ба 3.5 тонна расидааст, ки ба гуфтаи онҳо аз ҳосили мероёндаи деҳқонони тоҷик 50% бештар будааст. акнун ҳамаш маълум шуд. Абдулло, ташаккур. Воқеан ҳам дар ин асри пуррақобат ва рушди фанновариҳо дар як маҳдудаи хурд ва донишу таҷҳизоти кӯҳна пеш бурдани кишоварзӣ кори осон нест.